Салом бародаро, хуш омадем ба шабакаи мо. Дидестем бачо переключатели мечтар. Як рӯз я дарси оянда да фаҳмода будам, ма якташа шикастам. Ина имрӯз ана обшим 3 донаша шикастагиам. Ҳамиро ҳам мешава. Ана бародарҷоно, ина агар хушрӯ аҳамият дошта диден. Ҳамиё як клиент овард, гуфтак свет да вақте ки ключатш мекунам, светам партофт. Инами ай сабаби инами дита да мечаспа, ина ҳар сеш ҷазира инамиё сета. Ҷазиран ина бародарҷоно ба гап мон гирифтан хай. Ана нигоҳ кунед, инамиё уже учочик свет да мезанам мега мечтара. Ана учочик мепартоя, мақсад тараққас мекуна, ай ҳисоби ки контактода часпидагие. Ина бародаро, инаи наваш. Диде нав чанқа ҳай. Инаи чиз. Ма бародаро, ма ҳамии мисол инамии ки шикастагиам метонам ки ҳамирам ранги ҳами истифода барем. Чихе подключат мешава, чихе мисол бо положениё кор куна. Бародаро роҳ дора. Бародаро 1000 просмотр бигира, ба 1000 просмотрда ма инами сири ҳамиё мегумтон. 1000 просмотрда сирша мегум. Бисёр роҳо дора, бисёр да дар корай. Метони айми роликои ма устухона кушои хитон кор куне, ягон зиндагитон да шава. Диден, иш 5 та зубчик дора, иш 2 дона. ҳамирам ранги ҳами ролабозӣ мекунад, тен сиб сирх мешава. хуб дӯстони азиз, раҳмат барои тамошотон. Бо канали Хӯрик 90 ва хушсадо бошед. бародарои ҷон зиндаву сарбаланд бошед, хонаобод бошед. хуб дастгирия фаромӯш накунед. касе тамошо кард, то ҳамисна раҳмат барои тамошош. обод бошед.